ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар яке шумо хуб ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Агар дусолаи охирро назар кунем, кор бо интернет, тариқи интернет пул кор кардан бениҳоят рушд кард ва хело пеш рафт. Барои чӣ? Ба хотире ки вақтҳои охир, яъне карантин буд, кризисҳои сахт буд. Ҳамин чиз маҷбур кард ки бисёриҳо тариқи интернет ба кор гузаранд. Чунки ин кризисҳо ба корхонаву бизнесҳо хело таъсири манфӣ расонд. Бисёриҳо беҷои кор монданд. дӯстони азиз, ина айфонҳои корпуси 13 дар дохилаш XR ҳоло аксия шуд. Нархи 128 гигабайтеш 28000 рубл буд. ҳоло бошад 25000 рубл аз ҳамин рӯз аксия. касоне ки харидани бошед метавонед ки ба ин рақамҳо занг занед. Инчунин дигар моделҳои телефонҳо ҳам ҳаст. доставка ба тамоми территорияи Россия аст. Инчунин то Тоҷикистон ҳам равон мекунем. ина телефонҳо омад. марҳамат, метавонед ки ба ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед муроҷиат кунед. дар ин ҷо одамоне ки тариқи интернет пул кор мекарданд, бениҳоят онҳо бурд карданд. Яъне онҳо тавонистанд ки тариқи интернет кори худро пеш баранд. инро албатта ман аз таҷрибаи худам гуфта истодам. Чунки мо низ дар вақти карантин бизнесҳои худ мо ки онлайнӣ буд, тавонистем ки хело пеш барем ва яъне шикаст нахӯрдем, алҳамдулиллоҳ. лекин бачаҳое ки тариқи офлайнӣ бизнес доштанд, онҳо корхонаҳошонро маҳкам карданд, пули аренда хело минус рафтанд ва ман тасмим гирифтам ки кам кам оянда ба шумо роҳҳои пулкоркунӣ тариқи интернет, бизнес кардан, ҳамин чизҳоро ба шумо гуфта гузарам. хоб дар тариқи интернет бисёр роҳҳои пулкоркунӣ вуҷуд дорад. Муҳим нест ки шумо чӣ кора ҳастед, талабаи мактаб ҳастед, донишҷӯ ҳастед, дар ягон корхона кор мекунед, дар ягон сохтмон кор мекунед, таксист ҳастед. бояд шумо ин корҳоро ақаллан камеашро бошанд ёд гиред ва тавонед ки ҳам кори худро пеш беред, инчунин тариқи интернет ҳам дополнительно кор кунед. Лекин ман имрӯз тасмим гирифтам ки як-ду роҳи аз ҳама оддӣ ва осонашро пешкаш шумо гардонам ва оянда низ бо дар бораи дигар роҳҳояш ба шумо гуфта мегузарам. хоб аз Яндекс оғоз мекунем ки дар Яндекс ҳам якчанд роҳи пулкоркунӣ ҳаст, лекин ман имрӯз ду роҳи оддӣ ва осонашро ба шумо гуфта мегузарам. Якум, Яндекс Еда. Агар шумо Яндекс Едаро омӯзед, хуб аз худ кунед ин илмро, чӣ хел пайваст карданаш, шумо метавонед ки дар як моҳ аз 50 то 100 ҳазор ба 1000 кор кунед. чӣ хел? ҳоло бисёр бачаҳои мо дар Русия бизнес доранд, яъне бизнесҳои шаурма, чойхона, лекин онҳо тариқ ба Яндекс пайваст кардагӣ нестанд. Солҳо боз бо ҳамон як чойхона кор карда гаштанд. онҳо имкон доранд ки ҳамон соҳибкорон продажи худро 2-3 баробар зиёд кунанд. лекин албатта онҳо специалисти хуб ёфта наметавонанд, ё ки баъзеашон ҳаминро сарфам наметавонанд. агар мо ин корҳоро ёд гирем, мо метавонем ки ҳам ба соҳибкорон ёрдам дода продажи онҳоро зиёд кунем ва ҳам худ пули нағз кор кунем. агар шумо инро аз худ карда Яндекс Едаро равед ба ягон шаурма, ба ягон чойхона пешниҳод кунед, мегӯед ки ман шуморо ба Яндекс Еда пайваст мекунам. шумо дар аввал метавонед ки тақрибан аз 5000 гиред ба услугаи худ, корхонаро мегиред, сурат мегиред, ҳама чизҳояшро ба Яндекс Еда пайваст мекунед ва ин чиз ба соҳибкор ягон зарар надорад, баръакс фоидааш зиёд мешавад. агар дар як рӯз шаурмачӣ дар як точкааш 30 шаурма фурӯшад, тариқи Яндекс пайваст кунад, мешавад ки шояд 50 та, шояд 40 та, шояд як баробар зиёд шавад. ё ин ки чойхона, чойхона дар як рӯз агар 10 порс ош тариқи ҳамин чойхонааш фурӯшад ва 10 порс дигар тариқи Яндекс Еда фурӯшад, аллакай бинед ки як баробар продажааш зиёд мешавад. ин ба соҳибкорон бениҳоят фоидаи хуб дорад. шумо вақте ёд гирифтед, меравед ба соҳибкорон пешниҳод мекунед. ман боварӣ дорам ки ягон соҳибкор аз ин пешниҳод набояд отказ кунад. агар ки дар ҳақиқат хоҳад ки маблағи хуб кор кунад, бизнесаш пеш равад ва ин чизҳоро сарфам равад, албатта бо шумо ҳамкорӣ мекунад. лекин дар ин ҷо илми продаж, яъне илми фурӯш ҳам ба кор бурдан лозим аст ки шумо ҳамин чизҳоро ба соҳибкор хушрӯ фаҳмонда тонед. шумо рафта гӯед ки биё ман чойхонаи Яндекс Еда пайваст кунам, дар борааш ҳеҷ маълумот надиҳед ва албатта розӣ намешавад. боз ҳолатҳое мешавад ки шумо ба 2-3 ҷо меравед, шояд ки отказ ҳам кунанд, лекин шумо роҳафтода нашавед. бинед бисёр точкаҳоро, ман боварӣ дорам ки албатта роҳи худро меёбед ва агар дар як ҳафта шумо 2-3 ё 4 точка ёбеду ба Яндекс Еда пайваст кунед, шумо ҳисоб кунед ки дар як моҳ тақрибан аз 50 то 100 ҳазор ба 1000 кор мекунед. боз як маслиҳати дӯстона ин ки шумо кори асосии худро напартоед. аввал ин чизҳоро омӯзед, баъдан ҳам кори худро пеш беред ва дар рӯзҳои выходной ё ки баъд аз кор баромада кам кам давр занед ки
дар ҳар як атрофи шумо якчанд чойхона, якчанд шаурмоҳое ҳаст ки ба Яндекс Еда пайваст нест. Шумо бо онҳо ҳамкорӣ карда метавонед ки кори онҳоро пеш баред ва ҳам маблағ кор кунед. роҳи дуюм, Яндекс карта. ҳоло қариб ҳамаи мардум, яъне агар чойхона дар кор шавад, ягон ҷо випичка, шаурма, масалан ресторан ё ин ки автосервис, мойка, хулоса чизе ки дар кор шавад, мо тариқи интернет мекунем. Албатта дигар мардум ба он табличкое ки дар болои магазинҳо навистагӣ аст ҳеч аҳамият ҳам намедиҳад, ҳама дар дохили телефон меравад. Лекин агар бизнесменони бизнеси худро ба ҳамин Яндекс карта пайваст кунанд, боз ҳам клиентои худро зиёд мекунанд. Шумо агар пайваст кардан ба Яндекс картаро омӯзед, яъне меравед автосервисҳо, мойка, яъне шаурма, ба ҳамин любой бизнесҳо меравед, мебинед ки дар карта нест, пешниҳод мекунед. Мегӯед ки биё ман то ба Яндекс карта пайваст кунам. Чунки ҳоло ҳама навигатор ба поиск метиҳад, яъне ё ин ки тариқи Яндекс. Баъдан шумо метавонед ки ҳамон бизнесҳоро гирифта ба Яндекс карта пайваст кунед. Ин чиз ҳам ба соҳибкор хеле плюси калон дорад. Клиентҳои зиёд метавонад ки ҷамъ кунад ва шумо низ дар ин услуги худ метавонед ки аз он маблағ гирифт, яъне пули хуб кор кунед. Ман боварӣ дорам ки аз ин видеои мо каме ҳам бошад барои худ чизе гирифтед. Ман оянда кӯшиш мекунам ки якчанд роҳҳои дигари тариқи интернет пул кор карданро ба шумо омӯзам. Чунки имрӯзҳо барои ҳамаи мо имконият ҳаст. Телефон дорем, бисёриҳо ноутбук дорем. Ҳамон телефоне ки дар даст дорем, мо метавонем ҳаминро ба зарари худ не, ба фоидаи худ истифода барем. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. То видеоҳои оянда, хайр.